тоҷикон оинаи таърихи миллат. با استقبال 35 سالگی استقلالیت دولتی کارزاری امروزه با زبان‌های گوناگون دنیا برنامه‌های тоҷикистон бо tashabbусҳои байналмилалӣ дар сайёра давлати пешоҳанги tashabbuskor و فتح فروغ صبح دانایی کتاب مقامات امنیت باید بیش از هر وقت دیگر هوشیار باشند. سیر و سیاحت برای صنعتی و کشاورزی و اجتماعی فروغ معرفت راهنمای ما تاجیکستان آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборо мустақиман аз телевизиони тоҷикистон манзуратон мегардонем. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи грантҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати дастгирӣ ва рушди фаъолияти соҳибкории занон барои солҳои 2025-2030 мутобиқи моддаи 13 қонуни конститутсионии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва моддаи 57 қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад. аз соли 2025 то соли 2030 ҳар сол ба андозаи 15 миллион сомонӣ барои ташкили 200 гранти президенти ҷумҳурии тоҷикистон ки ба дастгирӣ ва рушди фаъолияти соҳибкории занон равона мегардад ҷудо карда шавад. аз ҷумла 25 грант ба андозаи 110 000 сомонӣ, 25 грант ба андозаи 100 000 сомонӣ, 25 грант ба андозаи 90 000 сомонӣ, 25 грант ба андозаи 80 000 сомонӣ, 25 грант ба андозаи 70 000 сомонӣ, 25 грант ба андозаи 60 000 сомонӣ, 25 грант ба андозаи 50 000 сомонӣ, 25 грант ба андозаи 40 000 сомонӣ. аз шумораи умумии грантҳо 10% барои лоиҳаҳои вобаста ба иқлим ҷудо карда шавад. қоидаҳои ҷудо намудани грантҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати дастгирӣ ва рушди фаъолияти соҳибкории занон барои солҳои 2025-2030 тасдиқ карда шавад. роҳбарии умумӣ ва назорати рафти амалигардонии лоиҳаҳои грантӣ ба зиммаи кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон вогузор карда шавад. вазорати молияи ҷумҳурии тоҷикистон маблағгузории грантҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистонро дар соли 2025 аз ҳисоби маблағҳои захиравии буҷети ҷумҳуриявӣ таъмин карда дар буҷети ҷумҳуриявӣ маблағҳои заруриро барои солҳои 2026-2030 пешбинӣ намояд. кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати иҷрои қарори мазкур чораҳои зарурӣ андешида ҳар сол то 1 март ба ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон маълумот пешниҳод намояд. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 28 январи соли 2021 таҳти рақами 5 дар бораи грантҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати дастгирӣ ва рушди фаъолияти соҳибкории занон барои солҳои 2021-2025 аз эътибор соқит дониста шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон. грантҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати дастгирӣ ва рушди фаъолияти соҳибкории занон барои солҳои 2025-2030 таҳти сарпарастии президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон амалӣ гардида мақсади он ба фароҳам овардани шароит барои амалӣ намудани ҳуқуқ, имкониятҳои иқтисодии занон, таъмини иштироки баробари онҳо дар ҳаёти ҷомеа, баландбардоштани қобилияти рақобатпазирии занон дар бозори меҳнат, рушди ҳунарҳои мардумӣ, ба шуғл ва касбомӯзии фаро гирифтани занону духтарон, ташкили ҷойҳои
фаъолиятҳои навикорӣ ва рушди фаъолияти соҳибкории занон нигаронида шудааст. аз соли 2025 то соли 2030 ҳар сол ба андозаи 15 миллион сомонӣ барои ташкили 200 гранти президенти ҷумҳурии тоҷикистон ки ба дастгирӣ ва рушди фаъолияти соҳибкории занон равона мегардад ҷудо карда мешавад. бо дастури бевоситаи пешвои миллат грантҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон аз 120 грант ба маблағи 5 миллион сомонӣ дар соли 2024 ба 200 грант ба андозаи 15 миллион сомонӣ дар соли 2025 расонида шуданд. яъне ҳаҷми грантҳои президентӣ 3 баробар зиёд карда шуд. ҳангоми ҷудо намудани лоиҳаҳои грантӣ ба табақаҳои осебпазири аҳолӣ, занони дорои имконияташон маҳдуд, онҳое ки аз уҳдаи татбиқи лоиҳа мебароянд ё барои таъмини шуғлнокии чунин занон равона шуда, занони кӯдаки маъюб дошта, инчунин лоиҳаҳои инноватсионӣ ва рушди соҳаи касбу ҳунарҳои миллӣ афзалият дода мешавад. ёдовар бояд шуд ки чунин маблағҳои грантӣ аз соли 2006 то ин ҷониб дар ҳаҷми 30 миллион сомонӣ ба 1185 нафар занон ҷудо гардида ба рушди иқтисодии оилаҳо ва фаъолияти соҳибкории занон мусоидат намуд. идомаи ахбор. барои мутобиқ шудан ба тағйирёбии глобалии иқлим ва паст намудани таъсири он ба соҳаи кишоварзӣ бояд таҷрибаҳои илмӣ дар амал бештар татбиқ карда шавад. зеро ҳолати кунунӣ ва таъмини талаботи бозори истеъмолӣ бо маводи ғизоии ниёзи аввал аз илму истеҳсолот робитаи ҳарчи бештарро тақозо дорад. гузориши аҳлиддини шаҳобиддин дар ин хусус. дар асоси маълумоти Созмони Милали Муттаҳид, шумораи сокинони сайёра ки ба норасоии маҳсулоти озуқа гирифтор шудаанд, зиёда аз 193 миллион нафарро ташкил додааст. коршиносони масъалаҳои иқтисодӣ мегӯянд, буҳрони ҷаҳонии озуқаворӣ ба миён наояд ҳам дар кишварҳои алоҳида норасоии ғизо ба назар мерасад. ин раванд бошад, таъсири бевоситаи худро ба кулли ҷаҳон хоҳад расонд, аз ҷумла ба Тоҷикистон. дигаргуншавии иқлим ва талабот бо маҳсулоти ғизоӣ заруратро барои истифодаи ҳарчи бештари имкониятҳои табиӣ ҷиҳати истеҳсоли маҳсулот дучанд намудааст. таҷрибаи солҳои охир нишон дод ки дар баланд бардоштани самаранокии замин дар сурате метавон муваффақ гардид ки раванди кунунӣ ҳарчи бештар мавриди омӯзиш қарор гирад ва кишту парвариш дар асоси таҷрибаи илмиву амалии муосир ба роҳ монда шавад. ҳамаи давлатҳое ки дар муносибатҳои иқтисодӣ фаъолият мекунанд, онҳо нақшаи худро доранд. ҳар як корхона, ҳар як хоҷагӣ аз рӯи нақша фаъолият мекунанд. ин ба қонунҳои иқтисодӣ ягон таъсир намерасонад, вале муайянкунанда албатта боздор аст. яъне як низоми муайяни истеҳсол дурнамои вай бояд муайян шавад. барои ҳамин нақшада нишон додан дар кор мешавад ки ана ҳамин истеҳсоли ҳамин намуди маҳсулот дар ҳамин ҷо ҳамин махсус гардонда шавад. масалан вай барои пиёз аст, барои дигар ҷода масалан дигар истеҳсол карданаш мумкин аст ва ҳамин тариқ мо тавонем ки талаботи аҳолиро чӣ қадар аз истеҳсолоти худӣ, яъне масъалаи худ таъмин кунидага меравад, аз онҷо мондагиша аз берун чико кунем баъд таклиф карда биёрем. дар шароити тағйирёбии иқлими имрӯза аз зироати кишоварзӣ дар сурате метавон ҳосили баланд ба даст овард ки парвариши он ба талаботи замони муосир мутобиқ гардонида шавад. дар ҳамин сурат метавон имкониятҳои табиии Тоҷикистонро барои истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ҳарчи бештар истифода намуд. омӯзиши равандҳои муосир ва тақвият додани робитаи илм бо истеҳсолот баҳри истеҳсоли маҳсулоти баландсифату рақобатпазири кишоварзӣ мусоидат мекунад. истифодаи самараноки замин дар шароити тағйирёбии иқлим омили муҳими таъмини амнияти озуқаворӣ ва таҳкими рушди иқтисодиву иҷтимоӣ ба ҳисоб меравад, зеро он заминаи истеҳсоли устувори маҳсулоти кишоварзӣ, ҳифзи муҳити зист ва баландбардоштани тавонмандии ҷомеа дар талаботи афзояндаи бозор бо маҳсулоти ғизоӣ мебошад. шарҳи мавзӯъ дар гузориши навбатӣ аз ноҳияи Ёвон. дар шароити рушди иқтисодиву иҷтимоӣ ва раванди тағйирёбии иқлим, истифодаи мақсаднок ва самараноки захираҳои табиӣ, хусусан замин, ба яке аз омилҳои асосии таъмини амнияти озуқавории кишвар ва баланд бардоштани сатҳи шуғлнокии сокинон мубаддал гардидааст. бо дарки ин мафҳум, сокинону хоҷагидорони ноҳияи Ёвон масъулияти баланди худро дар самти истифодаи мақсадноки ҳар қитъа замини корам нишон дода, сол аз сол ба натиҷаҳои баланди меҳнативу истеҳсолӣ ноил гардида истоданд. баҳри боз ҳам рушд бахшидани соҳа бо ташаббуси мақомоти маҳаллӣ пайваста дар байни сокинон семинар-машваратҳои саҳроӣ гузаронида мешавад.
ин навбат зимни баргузории рӯзи кушоди саҳроӣ дар ҷамоати деҳоти Даҳана иброз гардид ки барои ноил шудан ба ҳадафҳои стратегии давлат дар самти рушди деҳот ва коҳиш додани сатҳи ниёзмандӣ ба маводи ғизоии хушсифату аз лиҳози экологӣ тоза зарур аст ки заминҳо бо маданияти баланди кишоварзӣ истифода бурда шаванд. ин маънои онро дорад ки ҳар қитъа замин бояд бо дониши муосир, тавсияҳои илмӣ ва технологияҳои замонавӣ истифода шавад то ҳосилнокии баланди маҳсулоти кишоварзӣ таъмин гардад. татбиқи роҳу усулҳои нави хоҷагидорӣ аз қабили кишти маҳсулоти рақобатпазир, истифодаи дурусти обу нуриҳо, гардиши дурусти зироат ва механикунонии равандҳои истеҳсолот имконият медиҳад ки истеҳсоли маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ афзун гардад ва бозорҳои мамлакат бо маҳсулоти ватанӣ таъмин шавад. дар ин замина ҳамкории самаранок бо олимон ва мутахассисони соҳа нақши муҳим дорад. пешниҳод ва тавсияҳои онҳо барои интихоб ва татбиқи беҳтарин технологияҳо, баланд бардоштани ҳосилнокӣ ва ҳифзи муҳити зист мусоидат мекунад. маҳз ҳамин гуна татбиқи дастовардҳои илм дар истеҳсолот ба кишоварзони ноҳияи ёвон имкон дод ки фаъолияташон дар самти истеҳсоли маҳсулоти гуногун намунавӣ бошад. дар хоҷагиҳои деҳқонии деҳоти Даҳана боғпарварон ба парвариши навъҳои ба иқлими минтақа мувофиқу серҳосили ниҳоли дарахтони мевадиҳанда машғул ҳастанд. тавре мушоҳида гардид якчанд навъи олӯи сиёҳи парваришшаванда дар хоҷагиҳои деҳқонӣ барои дар танаи дарахт хушконидани ҳосили он мувофиқ буда сифати баланди хушкмеваро таъмин менамояд. ҳамчунин хоҷагидорон таи солҳои охир ба рушди токпарварӣ таваҷҷӯҳи махсус равона карда дар ин самт низ ба натиҷаҳои назарраси меҳнатӣ ноил гардиданд. парвариш ва ҳосили хушсифату фаровони якчанд навъи ангур дар тогзори деҳоти Даҳана аз меҳнати ҳавасмандона ва рушди ин самт гувоҳӣ медиҳад. ба назари мутахассисон истифодаи мақсадноки замин на танҳо омили муҳими таъмини амнияти озуқавории кишвар аст, балки ба фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ, рушди деҳот ва беҳбудии шароити зиндагии аҳолӣ мусоидат мекунад. махсусан имрӯз дар замоне ки масъалаи таъмини амнияти озуқаворӣ ва баланд бардоштани сатҳи зиндагии аҳолӣ дар меҳвари сиёсати давлат қарор дорад, истифодаи мақсаднок ва самараноки замин аҳамияти рӯзмарра пайдо кардааст. замин неъмат аст ва истифодаи оқилонаи он кафолати зиндагии шоистаи ҳар як сокини мамлакат. сокинони ноҳияи вахш имрӯзҳо дар баробари истеҳсол ва фурӯши маҳсулоти ҷамъоварӣ гардида ҳамзамон барои зимистон маводи ғизоиро дар шаклҳои гуногун бахусус шарбату консерва ва хушмева захира менамоянд. Самандар Шоев ва Мусои Нурмуҳаммад гузориш медиҳад. дар ноҳияи вахш ҳар қитъа замин пурсамару оқилона истифода мегардад. дар радифи хоҷагиҳои деҳқонӣ, кооперативҳои истеҳсолӣ, ҳамчунин сокинон низ аз қитъаҳои назди ҳавлигӣ мақсаднок истифода мебаранд ки ин омил на танҳо дар афзун шудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот, фаровонии сабади истеъмолӣ, балки дар беҳдошти рӯзгори сокинон низ мусоидат мекунад. имрӯз занону бонувони ҷамоати деҳоти ваҳдат деҳаи файзбахш аз заминҳои назди ҳавлигии худ меҳнати худро дар анамин зарфҳо барои захираи зимистон омода намуда истоданд. аҳли оилаи Гулуфҳо аз ҷамоати деҳоти ваҳдати миллии ноҳияи вахш дастуру супоришҳои роҳбарияти олии кишварро ҷиҳати истифодаи оқилона ва пурсамари замин сармашқи рӯзгори худ намуданд. дар қитъаи замини наздиҳавлигиашон боғи дарахтони мевадиҳанда, олуву зардолу, нок ва дигар мевагиҳоро бунёд намуда, ҳамзамон кишти зироати гуногун, юнучқа барои хӯроки чорво, сабзавот барои истифодаи ҳаррӯза, кишт ва парвариш карданд ки нашъунамои хуб дошта аз ин ҳисоб ба қадри зарурӣ барои зимистонгузаронӣ маҳсулот захира намуданд. мо дар қитъаи замини худмон кишти помидор, картошка, мош, бодринг ҳамин чизоро коридем, ҷамъоварӣ кардем, банка маҳкам кардем, барои зимистон мо ҷамъ кардем.
هر چیزی که ما از زمین میگیریم ذخیره میکنیم در زمستان استفاده بریم. مدنیت بلند استفاده برای زمین، رویانیدن حاصل و ذخیره کنونی محصولات قریب که در هر یک خانواده ساکنان ناحیه وخش بر الان مشاهده میگردد. طور دیده شد در هر یک خانواده ساکنان جماعت‌های شهرک و دهات ناحیه تا امروز از حساب حاصل میوه و سبزیجات زمین نزد حولگی بیش از 300 ظرف شیشگین، کنسرو مربا و افشرده میوه ها آماده و ذخیره گردیده است که این از حس بلند استفاده برای زمین و جانبداری از تاکیدهای پیشوای ملت محترم امام علی رحمان معنی داد می شود. سمندر شایف، موسی نور محمد، ناحیه وخش، اخبار. در ناحیه مومن‌آباد با مقصد رشد ساحه کشاورزی تدبیرهای ضروری عملی گردیده میدان زمین‌های نوی کارم آبیاری می‌شود. در جماعت دهاتی چشمه‌سار ناحیه بیش از 10 هکتار باغات موجود میباشد که در نتیجه آبیاری شدن آن دورنمای رشد ساحه نیز تامین خواهد شد. گزارش علیم ناصرزاده. ناحیه مومن‌آباد یکی از منطقه‌های اگراری کشور است که سهم زمیندارانش در تامین امنیت اوزوقواری مملکت نظررس میباشد. در زمان صاحب استقلالی کشور زمینه برای مرحله نوی رشد و پیشرفت ناحیه فراهم گردید. خصوصا در سمت تامین زمین‌های کارم با آبی پالزی در این میان از مسئله‌هایی بود که سالهای زیاد حل فوری را طلب می‌نمود. با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان بنیاد انشاءات بزرگ مجموعه معاصر اگرتکنیکی در ناحیه که با نظرداشت روندهای رشد استوار و تکنولوژی‌های اینواسیونی تهیه شده است، دستاورد نظررس در این سمت دانسته می‌شود. یکی از بندهای این اقدام در عمل جاری نمودن سیستم نساسی آفتابی به شمار می‌رود که آب را برای احتیاجات آبیاری با استفاده از نیروی تازه تامین می‌نماید. زمین‌های کارم حدود جماعت دهات چشمه‌سار دهه توتیان ناحیه از اولین‌ها شده با چنین اصول آبیاری می‌گردند که بدین وسیله مشکلات چندین ساله حل خود را پیدا نمود. قابل ذکر است که در دهات مذکور حالا در میدان 10 از 8 هکتار باغ میوه دهنده موجود بوده. باغداران با استفاده از چنین شرایط مساعد کاری می‌توانند با رویانیدن حاصل دلخواه سبد استعمالی مردم را با انواع گوناگون میوه تر و تازه تامین نمایند. با راه اندازی چنین سیستم و آبیاری گردیدن زمین‌های کارم با این اصول در وسیع گردیدن قطعه‌های زمینی کارم از حساب زمین‌های بیکار خوابیده مساعدت نموده، همچنین جهت بلند برداشتن اقتدار استحصالی میوه و سبزیجات در ناحیه مومن‌آباد مساعدت فعال خواهد کرد. در ولایت سوغد مساحت باغ و تاکزاری حاصل دهنده زیاده از 75,000 گکتار را تشکیل می‌دهد. امروزها باغداران ولایت با جمع‌آوری انگور، ناک، آلو، شفتالو و دیگر نمودی میوه مشغول بوده. کار و عملشان با آن روانه شده است که در بازار فراوان حاصلی تامین باشد. تفصیلات بیشتر در گزارش عبدالوهاب عبدالستار. ҳамасола дар вилояти суғ дар доираи татбиқи барномаҳои давлатӣ боғу тогзори нав бунёд ва бо иҷрои саривақтии тадбирҳои агротехникӣ ҳаҷми истеҳсоли мева зиёд карда мешавад. масоҳати умумии боғҳо дар ҳамаи бахшҳои хоҷагидории вилоят 81680 гектарро ташкил медиҳад ва аз ин 65560 гектараш ҳосилдиҳанда мебошад. таваҷҷӯҳи хоҷагидорони вилоят барои бунёди боғҳои интенсивӣ ва суперинтенсивӣ зиёд аст. аз соли 2013 инҷониб дар хоҷагии ёрирасони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди фортуна ва компания зиёда аз 30 гектар боғ бунёд карда шудааст. масоҳати зиёдро боғоти интенсивӣ ва суперинтенсивӣ ташкил медиҳад. ин ҳам бошад боғи зардолу, себ ва нок. ҳосили аксари боғот ба содирот нигаронида шудааст. ба таъкиди кишоварзон боғи интенсивӣ ва суперинтенсивӣ назар ба боғи анъанавӣ аз лиҳози иқтисодӣ бештар манфиатовар буда дар мамлакат солҳост ки таҷриба шудааст ва дар зарфи 3-4 сол ба ҳосил медарояд. соли 2020 дар хоҷагии ёрирасони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди фортуна ва компания дар масоҳати 6 гектар боғи нок бунёд карда шуд. инак давоми 2 сол мешавад ки ҳосили боғ ҷамъоварию ба харидорон пешниҳод карда мешавад. соли равон ҷамъоварии нок аз 20 июл оғоз гардид. ҳосил фаровон ва ҳамарӯза дар баробари таъмини марказҳои савдои шаҳри хуҷанд ҳаҷми муайяни он барои фурӯш ба пойтахти мамлакат шаҳри душанбе интиқол дода мешавад. ҷамъоварӣ яке аз навъҳои нок оғоз карда шудааст. ин сорт навъи италиёвии санта мария ки дар болуҳавои ҳамин иқлим дар ҳамин давра пухта мерасад. ҳамин навъи
نوک در همین منطقه اگر به حساب گیریم پتانسیلی 50 تن از یک گکتار حاصل نوکی دارد. از بس که حالا این 4 سالی یعنی نشونما حساب میشد، ما با اون پتانسیل حاضر برای برآمدن نگاهبینی را ادامه داده ایم. ما اصلا در این باغ نیالوی نوک، زردالو، سیب، شفتالو می باشد پرورش می نماییم. اساسا ما باغ‌های نوک رو زیاد کردیم، زیاد از 10 گکتار رو تشکیل کردیم. باغ‌ها اصلا حاصلات صادراتی می باشند. در ولایت سوخت انگورپروری هم یکی از بخش‌های سردرآمد ساحه کشاورزی به حساب می‌رود. دوام 5 سال اخیر در ولایت در اساس دستور و هدایت‌های سرور دولت محترم امامعلی رحمان با استفاده از تجربه انگورپروران شهر ترسونزاده مساحت تاکزار خوازوی زیاد گردید که برای خوجگیداران نسبت به دیگر راه و اصول‌های پرورش این طرز کار ثمرآور و سردرآمد میباشد. تاکزار خوازوی اساساً در حدود دهاتی به نام ددبای خلمتوف و اسماعیل ناحیه باباجان غفورов بنیاد کرده شده. برای عملی نمودن این اقدام قبلا خوجگیداران به شهر ترسونزاده رفته تجربه بوی انگورپروران را از خود کردند. باغ انگور قبلا بنیاد شده خصوصاً تاکزار جمعیت دارای مسئولیت محدود MMK اگرو خوجگی دهقانی دوستی و خوجگی دهقانی به نام بویرجان بویمیرزویف برآور شده است و در این شب و روز سهمداران جهت جمع‌آوری حاصل آمادگی می‌بینند. حاصل تاکزار خوازوی اساساً برای صادرات پیش بینی شده است. یادآور می‌شویم که در ولایت 12683 گکتار تاکزار خوازوی و عنعنوی موجود بوده. در سال 2024 دهقانان نزدیک 60000 تن انگور استحصال نمودند. این سال هم حاصل فراوان است و نشاندهنده‌های استحصالی زیاد خواهد شد. عبدالوهاب عبدالستار، الیاس باباجان، ولایت سوخت، اخبار. با مناسبت وارد شدن دره الماسی، گوسفند ذاتی حصاری و انگور طایفی گلابی به نظام میراث کشاورزی دارای اهمیت جهانی در شهر حصار با اشتراک دایره وسیع عالمان و کشاورزان در موضوع گوسفند ذاتی حصاری و انگور طایفی گلابی میراث ملی جمهوری تاجیکستان سمینار علمی عملی جمهوری برگزار گردید. گزارش در این خصوص. در پرتو توجه دائمی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان ساحه کشاورزی مملکت استوارانه رشد نموده در زمینه آن ثبات اقتصادی و امنیت عضوقواری تامین کرده شده است. در برابر دیگر دستاوردهای بزرگ بین المللی تاجیکستان روزهای 7 و 8 ایول سال روان در شهر ریم جمهوری ایتالیا ضمن برگزاری جلسه گروه علمی و مشورتی سازمان عضوقه و کشاورزی سازمان ملل متحد دره الماسی شهر حصار جمهوری تاجیکستان گوسفند ذاتی حصاری و انگور گلابی طایفی از جانب این سازمان جهانی رسما به فهرست نظام میراث کشاورزی دارای اهمیت جهانی وارد کرده شد. با این خاطر در شهر حصار در موضوع گوسفند ذاتی حصاری و انگور طایفی گلابی میراث ملی جمهوری تاجیکستان سمینار علمی عملی جمهوریوی دایر گردید. در کار سمینار نمایندگان وزارت کشاورزی، اکادمی علم‌های کشاورزی، استادان دانشگاه اگراری، معاونان صحوی شهر و ناحیه‌های مملکت، مسئولین مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر حصار و خواجگیداران و کشاورزان اشتراک داشتند. در قسمت عملی سمینار حاضرین از نمایشگاه گوسفندان ذاتی حصاری که حالا در خواجگی‌های چاروداری شهر حصار پرورش یافته ایستاده‌اند دیدن کردند. مورد به ذکر است که گوسفند ذاتی حصاری کلانترین در جهان به شمار رفته ذات تاجیکی اصلی می باشد و تاریخ پیدایشش به دوره‌های دور رفته می رسد. سپس اشتراکچیان با رفت نشأ و نمای نهالان تاک و پرورش و نگاهوبین آنها با اصول‌های عنعنوی و معاصر در خواجگی‌های انگورپروری دره الماسی شناس شدند. همزمان از جانب شهرک و جماعت‌های حدود شهر حصار در نزد مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 31 دهه حافظ کده نمایش هنرهای ملی، نوهای گوناگون شیرینی و کلچقندها، دستاوردهای ساحه کشاورزی و امکانیت‌های سیاحی شهر به معرض گذاشته شد. در این نمایشگاه از جانب جمعیت دارای مسئولیت محدود بهترین نمودهای گوناگون زهرخیمیکات‌ها و داروهای ضد حشرات‌های ضرررسان به خواجگیداران پیشنهاد گردید. در قسمت نظریوی سمینار برآمدکنندگان در موضوعهای نظام میراث کشاورزی دارای اهمیت جهانی، ذات گوسفند حصاری، حالت، دستاورد و دورنمای پرورش آن
ва навъу намунаҳои ангури тоҷикистон ва рушди соҳаи токпарварӣ маъруза намуда доир ба аҳамияти байналмилалӣ пайдо кардани гуногунии биологии дарраи алмосӣ ва ангури тоифию гӯсфанди ҳисорӣ андешаронӣ карданд. Дар охири семинар аз ҷониби иштирокчиён бахусус хоҷагидорон ба баромадкунандагон суолу пешниҳодҳо ироа гардида аз ҷониби масъулин мавриди баррасӣ қарор дода шуд. корхонаи истеҳсоли ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди дастранҷ дар ноҳияи рошқала давоми 1 моҳ мешавад ки фаъолияти назаррас доштад. дар он мутахассисони маҳаллӣ ба коркарди маҳсулоти кишоварзӣ ва истеҳсоли номгӯи зиёди шарбату консерваҳо машғул ҳастанд. гузориши моҳираи тоҳир дар ин хусус. корхонаи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди дастранҷ дар заминаи парки технологие ки дорои масоҳати умумии 930 метри мураббаъ мебошад сохта шуда арзиши лоиҳавии он зиёда аз 1 миллион сомониро ташкил медиҳад. иншоот дар доираи дастуру супоришҳои пешвои миллат барои амалишавии ҳадафи чоруми стратегӣ саноатикунонӣ бо сурҳати кишвар бунёд гардидааст. парки технологӣ дар маҷмӯъ аз 6 коргоҳи истеҳсолӣ аз ҷумла коргоҳи истеҳсоли тирезаҳои пластикӣ, коркарди меваю сабзавоти хушк ва бандубаст, коргоҳи табу нашр ва маҳсулоти полиграфӣ, коркард ва бандубасти маҳсулоти кишоварзӣ, қаннодӣ ва истеҳсоли маҳсулоти бетонӣ иборат мебошад. корхонаи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди дастранҷ яке аз корхонаҳои фаъол ба ҳисоб рафта 4 нафар корманд дар ин корхона ба истеҳсоли шарбат машғул ҳастанд. ба гуфтаи роҳбари корхона қодир аст дар як рӯз беш аз 50 адад шишаи шарбатро тайёр намуда пешниҳоди харидорон менамояд. аслан самти фаъолияти ин корхона маҳсулоти кишоварзиро аз хоҷагиҳои деҳқонӣ аз қабили себ, нок, олуча, олу, гелос ба таври пухтагӣ ва хушккардашуда харид намуда дар корхона аз он ҳар гуна шарбатҳои лазизро тайёр мекунанд. дар корхона дастгоҳи пуриқтидор мавҷуд аст ки дар тарзи тайёр намудани шарбат аз маҳсулоти кишоварзӣ фаъолияти хубро нишон дода истодааст. ба гуфтаи роҳбари корхона дар ҳар як чорабиниҳои сиёсиву фарҳангӣ дар намоишгоҳҳо маҳсулоти истеҳсолкардаи ин корхона ба тамошо гузошта мешавад. дар корхонаи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди дастранҷ номгӯи зиёди шириниҳо омода карда шуда пешниҳоди меҳмонону сайёҳон мегардад. дар ин коргоҳ чой бо таъми гуногуни меваҳо омода карда мешавад. ин шириниҳо аз ҷиҳати экологӣ тоза буда бе иловаи қанд ва маводи кимиёӣ истеҳсол мегардад. ҳоло дар ноҳияи рошқала 17 корхонаи хурду бузурги саноатӣ бо зиёда аз 100 ҷойи кори доимӣ фаъолият менамоянд. моҳираи тоҳир, муборакшоҳи рустам, ноҳияи рошқала, ахбор. баҳри ободии маҳал ва мукаммалсозии шароити инфраструктураи деҳот дар шаҳри Истарафшан ба таъмиру мунфашкунии роҳҳои мошингар таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда мешавад ки дар ин кор саҳми сокинони соҳибкорони ободгар назаррас арзёбӣ мешавад. Фирдавс Умаров ва Орзу Маъруфов гузориш медиҳанд. сулҳу амният, ваҳдату ягонагӣ ва рӯз аз рӯз беҳтар гардидани вазъи некуаҳволии сокинони кишвар имкон фароҳам сохт ки тоҷикистон ба кишвари рӯ ба тараққӣ табдил ёбад. ҳамин аст ки тоҷикистон ва аз ҷумла шаҳри Истарафшани кӯҳандиёр бо такя ба мардуми ободкору соҳибназар рӯз аз рӯз ободу зебо ва шукуфонтар мегардад. мисоли равшани гуфтаҳои болозикр аз ҷониби аҳолию соҳибкорони эҳсонкори деҳаи маҳаллии ясии ҷамоати деҳоти Гулисурх мунфаш гардидани беш аз 5 километр роҳи байни кӯчаҳо ба шумор меравад. таҳти ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Истарафшан ва маблағгузории беш аз 1.5 миллион сомонии аҳолии деҳаи маҳаллии ясӣ гузару кӯчаҳо бо истифода аз рӯзҳои офтобии фасли тобистон ва техникаҳои муосири роҳсозӣ пурра асфалтпӯш гардида истодааст. паҳнои роҳи навбунёд 5 метрро ташкил дода тибқи қоидаҳои муосири роҳсозӣ бунёд мегардад. чун анъана маъракаи мунфашсозии роҳҳои маҳаллӣ бо иштирок ва қувваи кории сокинони меҳнатдӯсту ободкории деҳаи маҳаллии ясӣ ҳусни тоза гирифт. сокинон иброз медоранд ки иқдоми роҳсозӣ дар доираи таҷлил аз ҷашни бузурги 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ гардида тӯҳфаи арзишманд ба ифтихори ин ҷашни мукарраму фархунда ҳисобида мешавад. бахшида ба ҷашни 35-уми солгарди истиқлоли давлатӣ корҳои сохтмонӣ, созандагӣ, сохтмони муассисаҳои нави таълимӣ, бунгоҳҳои тиббӣ, майдончаҳои варзишӣ ва мунфаш намудани роҳҳои байни деҳҳо бо маром идома дорад. мавриди тазаккур аст ки дар доираи омодагиҳо бахшида ба истиқболи арзандаи ҷашни истиқлоли давлатӣ дар ҳамаи 17 деҳаи хурду калони ҷамоати деҳоти Гулисурх корҳои ободониву созандагӣ идомаи ибратбахш ёфта то имрӯз роҳҳои байни деҳаҳои Ободӣ, Бафоӣ, мавзеи осоишгоҳ дар ҳудуди деҳаи Боботағо ва дигар маҳаллаҳо бо масофаи зиёда аз 7 километр мунфаши асосӣ гардонида шуд. гузашта аз ин авҷи корҳои бунёду таъмир дар иншооти соҳаи маорифу тандурустӣ, хонаҳои истиқоматӣ, марказҳои хизматрасонии маишӣ
افزایشی کارگاه و کارخانه‌های سمت صنعت و ورزشی و سیاحی در جماعت دهات گلیسرخ دیگر جماعت‌های دهات و کمیته محله‌ها با مرام ادامه دارند. فردوس عمرов، مضبوط بابازاده، آرزو معروفов، شهری سروشن، اخبار. имрӯзҳо дар ҷумҳурӣ бо афзоиш ёфтани шумораи аҳолӣ бунёди садҳо биноҳои маъмуриву истиқоматӣ ва коргоҳу корхонаҳои саноатӣ талабот ба нерӯи барқ зиёд мегардад. дар самти истифодаи сарфакоронаи нерӯи барқ дар шаҳри бохтар пайваста корҳои фаҳмондадиҳӣ дар байни сокинон ва корхонаву муассисаҳо доир карда мешавад. саидшоҳи муродалӣ ва искандари саид гузориш медиҳанд. бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон корҳои фаҳмондадиҳӣ ва назорати қонунвайронкуниҳо дар самти истифодаи барқ аз ҷониби намояндагони соҳаи энергетикаи мамлакат пайваста дар шаҳру ноҳияҳо гузаронида мешавад. чунин як тадбир аз ҷониби масъулини раёсати агентии назоратии давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар минтақаи бохтар гузаронида шуд ки дар натиҷа 8 ҳолати қонунвайронкунӣ дар корхонаҳои саноатӣ ошкор ва нисбати онҳо 6 протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуд. зимни санҷиш муайян ва ошкор гардид ки як қисм корхонаҳои коркарди қуму шағал инчунин корхонаҳои коркарди хиштҳои бетонӣ طبق طلبات قاعده استفاده بر قوای برق از معیار مقرر شده بر زیاد استفاده بردن نیروی برق این چنین سری وقت نسپاریدن قرض‌های مبلغ استفاده شده برق در این زمینه نسبت 8 عدد کارخانه‌های صنعتی زیاده از 6 عدد پروتکل‌های خودرانکنی مأموری ترتیب داده شده این چنین در یک قسم خانه‌های استقامتی که استفاده برندگان ناحیه کوشانیان عبدالرحمن جومی این چنین شهر بختر معین و آشکار گردید که زیاده از 1,200,000 کیلووات ساعت از معیار مقرر شده بر زیاد استفاده برده نسبت آنها پروتکل خودرانکنی مأموری ترتیب داده شد. ҳамчунин бо мақсади пешбурди корҳои доимӣ дар самти баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии аҳолӣ аз ҷумла пешгирӣ намудани истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ ва ҷиҳати шарҳу тавзеҳоти тағйиру иловаҳо ба кодекси ҷиноятӣ ва ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон аз ҷониби раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар минтақаи бохтар пайваста доир гардида ба сокинони ҳама шаҳру ноҳияҳои ҳудуди вилояти хатлон оид ба масъалаҳои амалисозии самараноки сиёсати энергетикии ҷумҳурии тоҷикистон истифодаи мақсадноки имконоти мавҷуда таъмини пурраи аҳолӣ бо нерӯи барқ кам кардани талафоти нерӯи барқ ва муҳтавои тағйиру иловаҳои воридшуда ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон ва кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон маълумот пешниҳод намуданд. дар натиҷаи корҳои санҷишӣ аз ҷониби мутахассисони соҳа 16 адад протоколҳои маъмурӣ тартиб дода шуда ба маблағи 120,000 сомонӣ санадҳои ҳуқуқвайронкунии қувваи барқ ошкор карда шуд. дар вохӯрӣ бо истифодабарандагони қувваи барқ гуфта шуд ки дар шароити имрӯза ки афзоиши талабот ба нерӯи барқ бо назардошти амалисозии ҳадафҳои стратегии мамлакат ба мушоҳида мерасад масъалаи сарфакорона ва оқилона истифода бурдани қувваи барқ аҳамияти муҳим пайдо намудааст. иброз гардид ки пешгирии ғайриқонунии истифода бурдани нерӯи барқ дар тоҷикистон аз шаҳрвандон ҳисси баланди масъулият ва ватандӯстию ватанпарастиро талаб менамояд. барои пешгирии қонунвайронкуниҳо дар самти истифодаи нерӯи барқ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд тадбирҳои зарурӣ роҳандозӣ карда мешавад. давоми 6 моҳи соли ҷорӣ дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилоят ҳолатҳои изофанависӣ ба миқдори зиёда аз 10 миллион киловаттсоат муайян гардида нисбати ин ҳолат чораҷӯӣ карда шудааст. гузориши Собир Аюбӣ ва Саҳбони Қурбон. кормандони раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар минтақаи суғд ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бобати самаранок истифода намудани нерӯи барқ ва расонидани муҳтавои тағйиру иловаҳо ба кодекси ҷиноятӣ ва пешгирии қонунвайронкуниҳо дар самти истифодаи нерӯи барқ силсилаи чорабиниву тадбирҳои судмандро роҳандозӣ намуда дар ҳамкорӣ бо дигар мақомотҳо ҳолатҳои
қоидавайронкуниро ошкор ва чораҳои дахлдор меандешанд. Аз ҷумла зимни гузаронидани муоинии техникии пойгоҳҳои обкашӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров муайян карда шуд, ки дар самти истифодаи қувваи барқ ва ҳисоби сарфаи он камбудиҳои ҷиддӣ ҷой доранд. чунончи дар пойгоҳи обкашии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Комронбек ҳангоми истифодаи нерӯи барқ ва қоидавайронкунӣ бо роҳи худсарона кандани тамғаҳои яккаратаи ташкилоти барқтаъминкунанда роҳ доданд, ки ин ҳолат аз тарафи мутахассисони раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи суғд ошкор ва санади қоидавайронкунӣ тартиб дода шуд. Дар асоси банди 1.8.13 қоидаҳои истифодаи қувваи барқ ва гармӣ миқдори энергияи барқ 3,193,977 киловатт-соат буда, маблағи зарари он ба буҷаи давлат 783,802 сомониро ташкил медиҳад. Дар хоҷагии деҳқонии Ҳоҷи Акбари ноҳияи Мастчоҳ, ки соҳибмулки он Солиҳзода Фирдавс мебошад, зеристгоҳи трансформаториро, ки 2 ададаш бо тавоноии 100 киловатт ва 1 адади он 160 киловатт бо тавоноии умумӣ 164 киловатт мебошад, аз зеристгоҳи барқии Навбаҳор 35/6 киловолт ба хатти ҳавоии 6 киловолтаи чашмаки LN1 бе иҷозати пайвасти раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ дар минтақаи суғд ба бебастани шартнома пайваст намуданд. Дар ин ҳолат низ ба миқдори 1,209,603 киловатт-соат нерӯи барқро ғайриқонунӣ истифода намуда ба буҷаи давлат ба маблағи 143,613 сомонӣ зарар расонида шудааст. Дар шаҳри Конибодон бошад, мутахассисони агентӣ дар минтақаи суғд муайян намуданд, ки дар зеристгоҳи барқии Маҳрам 1 дар тавозуни шабакаҳои барқии Конибодон қарор дорад ва ба идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрии шаҳри Конибодон хизмат мерасонад. Вайронкунии талаботи қоидаҳои сохти дастгоҳҳои барқӣ ҷой дорад. Бинобар хунукназарии масъулин дар ин ҷо ҳолати садамавӣ ҷой дошта. Оиди ин масъала нисбати шахсони масъул аз ҷониби кормандони агентӣ протоколҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуд. ҳолати техникии зеристгоҳи барқӣ тамоман ғайриқаноатбахш буда. панҷараи ҳимоявӣ пурра фарсуда шуда нест шудааст, яъне надорад. ранги қисмҳои металлӣ, парталҳо, трансформаторҳо, дастгоҳи тақсимотӣ фарсуда шуда занг зада истодаанд. инчунин минтақаи муҳофизатӣ аз алафҳои бегона ва ифлосиҳо тоза карда нашудааст. хатои интиқоли барқии 04 киловолта, ки ба пойгоҳи обкашии D4 меравад, низ дар ҳолати садамавӣ қарор дошта. дар баъзе ҳолат баъзе стунпояҳо чӯбҳои стунпоя сӯхта корношоям гаштааст. ноқилҳои фазаҳои А ва Б аз стунпоя баромада овезон шуда истодааст, ки ҳатман ҳама ин камбудиҳо бояд дар муддати кӯтоҳтарин бартараф карда шаванд. воқеан истифодаи қувваи барқ бо риояи ҳама қоидаву меъёрҳои муайяншуда масъулияти баланди шаҳрвандӣ ва нақши ҳар яки мо дар таъмини кори муназзами энергетикии мамлакат ва беҳтар гардидани вазъи таъминоти нерӯи барқ мебошад. аз ин рӯ моро зарур аст, ки бо дарки баланди масъулиятшиносӣ ва ҳисси маърифатнокӣ аз нерӯи барқи мавҷуда сарфакорона истифода намоем. истифодаи босамару сарфаҷӯёнаи нерӯи барқ ба рушди босуботи иқтисодии оила ва давлат мусоидат менамояд. Собир Аюбӣ, Саҳбони Қурбон, вилояти Суғд, Ахбор. соли гузашта дар ҳудуди ноҳияи Лахш бар асари баланд шудани маҷрои дарёи Сурхоб зиёда аз 1500 метр шоҳроҳи мошингарди байналмилалӣ пурра харобу валангор гардида буд, ки онро коргарон дар муҳлати кӯтоҳ барқарор карданд. рӯзҳои охир дубора баланд шудани маҷрои дарёи Сурхоб ва фаромадани сел боз 800 метри ин роҳи мошингардро шуста, ҳаракати нақлиётро пурра қатъ намуд. гузориши Дигули Маҳмуд аз ноҳияи Лахш. дар ноҳияи Лахш давоми 3 соли охир бар асари тағйирёбии иқлим ва обшавии пиряхҳо маҷрои дарёи Сурхоб ва дигар рудҳои кӯҳӣ аз меъёри муқаррарӣ баланд шуда ба хоҷагии халқ, махсусан роҳҳои мошингарду хатҳои барқ хисороти зиёде расонид.
از جمله بر اثر بلند شدن مجرای دریای سرخاب در کیلومتر 250 شاهراه اهمیت بین المللی داشته وحدت، رشت، لخش، سرحد جمهوری قرقیزستان آفت طبیعی 800 متر راه را پوره شسته 200 متر کنار راه را خراب و ولنگار کرده است. شروع از سال 2022 تا این جانب در قسمت شاهراه اتومبیلگرد بین المللی حدود ناحیه لخش 18 مراتبه آفت طبیعی رخ داده. کارگران در محل بوده وزارت نقلیات آن را مرحله به مرحله از نو برقرار کردند. اما حجم خسارات رخ داده روزهای آخر خیلی هم زیاد می باشد. آفت طبیعی در این منطقه به خط آب و برق ضرر خود را رسانیده بود که ساختارهای صاحبی قسمت‌های خراب شده را موقتاً برقرار کردند. در این ردیف همه روزه بلندشوی مجرای دریای سرخاب و خف فرآمدن سیل مشاهده شده ایستاده است که این عامل امکان نمی‌دهد تا قسمت‌های خراب شده شاهراه اتومبیلگرد را از نو برقرار کنند. عین زمان کارمندان مؤسسه دولتی نگهداری راه‌های ناحیه لشت حرکت متعدد نقلیات را طریق عقبه دوآبه برقرار کردند. اما ضرورت از نوسازی این قسمت شاهراه پیش آمده است تا مشکلات جای داشته سری وقت برطرف کرده شود. زیرا رفت و آمد نقلیات بارکشان و مسافربر در این منطقه بلنکو طریق عقبه به طلبات بخطری جواب دادن نمیتواند. ایدگل محمود، دادرجان میرزازاده برای برنامه اخبار از منطقه رشت. در 6 ماه یکم سال 2025 از تاجیکستان به خارج مملکت 90300 تن محصولات کشاورزی به مبلغ 33 میلیون و 900 هزار دلار صادرات شده است که نسبت به همین دوره سال گذشته 13200 تن زیاد می باشد. در این خصوص امروز ضمن نشست مطبوعاتی مسئولین اگنتی صادرات نزد حکومت جمهوری تاجیکستان اطلاع دادند. طور ابراز گردید محصولات کشاورزی اساساً از حساب میوه خشک به مبلغ 18 میلیون و 200 هزار دلار، میوه‌جات به مبلغ 7 میلیون و 900 هزار دلار، سبزیجات به مبلغ 4 میلیون و 700 هزار دلار و دیگر نماد محصولات کشاورزی به مبلغ 3 میلیون و 100 هزار دلار صادرات شده است. اطلاع داده شد که در این دوره از تاجیکستان به 50 مملکت خارجی دور و نزدیک محصولات وطنی صادرات گردیده است. در 6 ماه سال 2025 تعداد مؤسسه‌های تا مکتبی به 757 رسیده، در آنها 118392 کودک تعلیم و تربیه می‌گیرند که نسبت به سال 2024 13 مؤسسه و 4422 نفر کودک زیاد است. در این خصوص امروز ضمن نشست مطبوعاتی مسئولین وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان به خبرنگاران اطلاع دادند. گفته شد که با مقصد فراگیری بیشتر و دسترسی کودکان به تعلیم و تربیه تا مکتبی در نزد مؤسسه‌های تحصیلات عمومی 2931 مرکز انکشاف بروقتی کودک با فراگیری 133361 کودک در 5569 گروه تأسیس داده شد. این نشان دهنده نسبت به سال 2024 47 مرکز و 2044 کودک زیاد می باشد. در مجموع فراگیری به زینه تحصیلات تا مکتبی 251753 نفر یا 23.7% را تشکیل می دهد که نسبت به این دوره سال 2024 3.5% زیاد می باشد. امروز در دانشگاه ملی تاجیکستان با زیاده از 370 ختم کننده دانشگاه دوره‌های تحصیل را با بهای اعلی و انتظام نمونوی به انجام رسانیدند دیپلم اعلی سپرده شد. ابراهیم نظرالله‌زاده و خال محمدی دولت گزارش می‌دهند. دانشگاه ملی تاجیکستان مرکز بزرگ علمی و تعلیمی و فرهنگی جمهوری به حساب رفته در بلند برداشتن معرفت و خودشناسی ملی، افتخار وطنداری و تربیه کادرهای بلند اختصاص مقام و منزلت خاص دارد. این نکته امروز ضمن سپردن دیپلم‌های اعلی به ختم کنندگان دانشگاه از جانب رهبری دانشگاه ملی تاجیکستان ابراز گردید. تاکید گردید که دانشگاه ملی تاجیکستان مرکز بزرگ تعلیمی و علمی در آماده نمودن متخصصان برای ساحه گوناگون اقتصادیات کشور سهمی ارزنده دارد. گفته شد که دانشگاه در سمت تطبیق سیاست معارف پرورانه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امومالی رحمان پیش صف می باشد.
дар идома таъкид шуд ки намунаи дипломҳои донишгоҳ ҷавобгӯ ба меъёру талаботҳои байналмилалӣ мебошад. хатмкунандагони факултетҳои тиббию фармасевтӣ чун анъанаи неки соҳаи тиб савганди садоқат ёд намуданд. дар идомаи чорабинӣ ба беш аз 370 нафар хатмкунандаи донишгоҳ ки давраҳои таҳсилро бо баҳои аъло ва интизоми намунавӣ ба анҷом расонидаанд дипломи аълочӣ дода шуд. ёдовар мешавем ки дар тантанаи супоридани дипломҳои аъло раёсати донишгоҳ ва волидайну наздикони хатмкунандагон иштирок намуданд. ҷиҳати боло бурдани эҳсоси ватандӯстӣ ва худогоҳиву хештаншиносии донишҷӯёни тоҷик ки дар муассисаҳои таҳсилоти олии Федератсияи Русия таҳсил менамоянд аз ҷониби масъулони мақомоти дахлдори ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия пайваста суҳбату вохӯриҳо анҷом дода мешавад. Иброҳим Назруллозода ва Хуршеди Сайдаҳмад гузориш медиҳад. аз ҷониби масъулони ҷамъияти тоҷикони шаҳри Иваново Федератсияи Русия байни донишҷӯёни тоҷике ки дар донишгоҳи энергетикии шаҳри Иваново таҳсили илм доранд мулоқот доир гардид. дар мулоқот пешгирии ҳамроҳшавии баъзе ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои террористиву экстремистӣ, пешгирии қонунвайронкуниҳо байни ҷавонон, хурофотпарастӣ ва дигар масъалаҳои муҳим мавриди баррасӣ қарор гирифт. таъкид гардид ки мубориза бар зидди ин зуҳуроти номатлуби замони муосир, терроризму экстремизм кори дастаҷамъӣ буда баҳри ҳифзи манфиатҳои милливу давлатӣ, сохти конститутсионӣ ва истиқлоли мамлакат вазифаи аввалиндараҷаи ҳамаи ниҳодҳои давлативу ҷамъиятӣ ва ҳар сокини ҷумҳурӣ ба ҳисоб меравад. имрӯз ҷомеаро зарур аст ки ақлу заковат, донишу таҷрибаи гирифтаи ҳаётии худро бар он равона созанд ки паёмадҳои шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ғайриқонунӣ пешгирӣ ва аз байн бурда шавад. зикр шуд ки воқеияти сиёсии ҷаҳони муосир дар мубориза ба ифротгароиву терроризм нишон медиҳад ки ягон давлат дар алоҳидагӣ наметавонад ин таҳдидҳоро пурра решакан намояд, зеро доираи паҳншавӣ ва робитаҳои онҳо басо фароғ мебошанд. маҳз аз ҳамин сабаб ҷаҳони имрӯза терроризму ифротгароиро ҳамчун мушкилоти умумибашарӣ эътироф намуда муборизаи дастаҷамъонаро ба муқобили онҳо мувофиқи мақсад мешуморад. дар замони соҳибистиқлолӣ барои ҷавонон имконоти васеъи донишандозӣ ва кору фаъолият фароҳам оварда шуда онҳо таҳти таваҷҷӯҳи доимии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доранд. дар шароити феълӣ истифода аз имконоти мавҷуда ҷиҳати ҳарчи бештар аз худ кардани донишҳои замонавӣ барои ҷавонон муфиду саривақтӣ буда онҳо ба ин васила дар рушди минбаъдаи кишвар саҳми фаъол хоҳанд гузошт. чунин мулоқоту вохӯриҳо ҷиҳати боло бурдани ҳисси худшиносию ватандӯстии ҷавонон мусоидат намуда барҷгузории онҳо дар ростои муқаддасоти миллӣ замина мегузорад ва дар тарбияи ахлоқиву маънавии онҳо нақши муҳим дорад. иброҳим Назруллозода, Хуршеди Сайдаҳмад, Федератсияи Русия барои барномаи ахбор. нақши зеҳни сунъӣ дар фароҳам овардани имконоти навин барои рушди устувор дар Осиёи марказӣ ки бо ибтикори ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод ва бо иттифоқи оро қабул гардид, ҳамовозӣ бештар пайдо кард. вобаста ба ин дар бинои ҳизби халқии демократии Тоҷикистон ҳамоиш доир шуд. гузориш дар ин хусус. дар бинои ҳизби халқии демократии Тоҷикистон доир ба нақши зеҳни сунъӣ дар фароҳам овардани имконоти навин барои рушди устувор дар Осиёи марказӣ ки бо ибтикори ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод ва бо иттифоқи оро қабул гардид, ҳамоиш доир шуд. таъкид гардид ки бархурдорӣ аз пуштибонии якдилонаи кишварҳои аъзои Созмони Милали Муттаҳид қадами муҳимеро дар роҳи бунёди ризояти ҷаҳонӣ оид ба истифодаи бехатар ва бар ахлоқи асосёфтаи зеҳни сунъӣ аз ҷумла рушди механизмҳои худтанзимкунӣ ва мудирияти масъулиятноки технологияҳои зеҳни сунъӣ дар сатҳи минтақавӣ ва миллӣ ташкил медиҳад. дар шароити муосири ҷаҳонишавии илму техника аз ҷумла технологияҳои иттилоотӣ, коммуникатсионӣ бо сурати кайҳонӣ пеш меравад. имрӯз тамоми фаъолияти соҳаҳои гуногуни кишвар маҳз тавассути технологияҳои иттилоотӣ, коммуникатсионӣ рушд менамояд. 25 июли соли 2025 маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид лоиҳаи қадномаи махсусро зери унвони нақши зеҳни сунъӣ дар фароҳам овардани имконоти навин барои рушди устувор дар Осиёи марказӣ ки бо ибтикори ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод гардид, қабул намуд. бояд таъкид намуд ки ташаббуси мазкур аслан аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронӣ дар мубоҳисаҳои умумии иҷлосияи 79 маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид 24 сентябри соли 2024 пешниҳод гардида буд.
дар қисми шимолии ҳиндустон бар асари сар задани издиҳом 8 нафар ба ҳалокат расида, 34 каси дигар бо ҷароҳати гуногун ба беморхона интиқол дода шуданд ки табибон вазъи саломатии чанд тан аз маҷрӯҳонро вазнин арзёбӣ мекунанд. гармии тоқатфарсо аҳолии Маҷористонро ба мушкилӣ дучор кардааст. шарҳи пурраи хабарҳои хориҷӣ дар таҳияи ҳамкорони мо. дар қисми ҷанубу ғарбии ҷумҳурии федеративии олмон қатораи мусофирбар ба садама дучор гардида, чанд вагони он аз хатти роҳи оҳан берун шудааст. бар асари ҳодиса чанд нафар ба ҳалокат расида, беш аз 6 каси дигар захмӣ гардиданд. ҳодиса дар наздикии шаҳри ридленги Баден-Вюртенберг рух додааст. ҳангоми садама дар дохили қатора тақрибан 100 мусофир қарор доштанд. дар бораи сабабҳои ба садама дучор гардидани қатораи мусофирбар маълумот дода нашудааст. дар ҷои ҳодиса кормандони хадамоти наҷотдиҳӣ, оташнишонӣ ва полис фаъолият доранд. дар филиппин тӯфони комаи ба амал омад. дар натиҷа 25 нафар ба ҳалокат расида, 8 каси дигар бенишон шуданд. суръати шамол ки дар 1 соат 165 километрро ташкил медод, дарахтони зиёдро чапа карда, хато интиқоли нерӯи барқро курношоям карда, боиси аз истифодаи барқ маҳрум мондани сокинон гардид. дар қисми шимолии музофоти Лусон бошад, дар пай тӯфон боришот ба амал омада обхезиро ба миён овард. дар натиҷа наздики 3000 бинои истиқоматӣ зарар дид. вобаста ба ин қариб 280 000 нафар сокинон манзилҳои истиқоматиашонро тарк намуданд. ҳамчунин дар 35 минтақа фаъолияти муассисаҳои таълимии миёна қатъ гардид. ҳамзамон дар 77 шаҳр ҳолати фавқулода эълон карда шудааст. барои бартараф намудани оқибатҳои офати табиӣ, кормандони хадамоти коммуналӣ сафарбар карда шудаанд. гармии тоқатфарсо аҳолии Маҷористонро ба мушкилӣ дучор кардааст. ҳарорати ҳаво дар минтақаҳои қисми ҷанубу шарқии кишвар ба зиёда 31 дараҷа расидааст. мақомдорони кишвар чунин гармии ҳаворо дар 100 соли охир бесобиқа арзёбӣ карданд. гармии тоқатфарсо бештар ба калонсолон ва нафароне ки аз бемориҳои музлим ранҷ мекашанд зарар дорад. дар чунин рӯзҳои гармӣ бисёр об нӯшанд ва бе зарурат аз манзилҳои истиқоматиашон набароянд. олимони соҳа сол то сол гарм шудани ҳаворо дар ивазшавии иқлим рабт медиҳанд. дар туркия шумораи ҳалокшудагон бар асари сӯхтори беш аз 1000 ба 13 нафар расид ки 10 каси онҳо кормандони хадамоти оташнишонӣ ва хуҷагии ҷангал буданд. ба гуфтаи кормандони хадамоти дахлдор, айни ҳол дар кишвари мазкур 76 сарчашмаи калонии сӯхтори ҷангал ба қайд гирифта шудааст. алангаи оташ зиёда аз 300 манзили истиқоматиро нобуд карда, ба минтақаҳои истироҳатӣ наздик мешавад. вобаста ба ин кормандони хадамоти дахлдор сокинони наздики ҳодисаро ба ҷойҳои бехавф мекӯчонанд. ҳолати мураккаб дар музофотҳои бурса, мерсин ва карабук ба назар мерасад. барои хомӯш намудани сӯхтор беш аз 25 000 корманди хадамоти оташнишонӣ бо техникаҳои махсус бо таври шабонарӯзӣ фаъолият доранд. ба кори онҳо вазиши шамол ва гармии ҳаво халал ворид мекунад, зеро дар бархе аз минтақаҳои Туркия ҳарорати ҳаво 50 дараҷаро ташкил медиҳад. ҳавошиносон пешгӯӣ мекунанд ки эҳтимол чунин гармии тоқатфарсо чанд рӯзи дигар идома ёбад. дар қисми шимолии ҳиндустон бар асари сар задани издиҳом 8 нафар ба ҳалокат расида, 34 каси дигар бо ҷароҳати гуногун ба беморхона интиқол дода шуданд ки табибон вазъи саломатии чанд тан аз маҷрӯҳонро вазнин арзёбӣ мекунанд. аз рӯи эҳтимол теъдоди ҳалокшудагон афзоиш ёбад. ҳодиса дар шаҳри харидвард ҳангоми таҷлили моҳи муқаддаси ҳиндуҳо Шравана рух додааст. ба маълумоти аҷонсии The Times of India, хатти баландшиддати нерӯи барқ замоне ки нафарони бисёр дар наздикии як зиёратгоҳ ҷамъ омада буданд, ба болои онҳо афтида сабаби сар задани издиҳом гардидааст. дар ҷопон олимони соҳаи тиб дар табобати бемории синдроми Даун ба пешрафти назаррас ноил шуданд. олимони ин кишвар аввалин шуда дар ҷаҳон усули нави табобатро дар сатҳи ҳуҷайра таҳия карданд. таҷриба дар шароити лабораторӣ гузаронида шуд. ба муҳаққиқон муяссар шуд ки хромосомаи изофии 21ро ки боиси патология ин беморӣ мегардад, комилан хориҷ кунанд. самаранокии усул қариб 38%-ро ташкил дод. ба гуфтаи донишмандон, кашфиёт бо иҷоди модели муосир барои пешгирӣ ва табобати бемории синдром Даун умед мебахшад. коршиносон қайд мекунанд ки онҳо наметавонанд ҳоло ин усулро дар амалияи клиникӣ ба таври доимӣ истифода баранд. технология аз сабаби хатари осеб дидани хромосомаҳои дигар ва кургарди иловагиро талаб мекунад. дар деҳаи рӯйдосҳои штати Нью Мексикаи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико борони шадид сабаби обхезӣ гардид. дар пай боришот сатҳи дарёи маҳаллӣ зиёда аз 4 метр баланд шуда, ба минтақаҳои аҳлинишин маҷро гирифт. туғёни об дарахтони зиёдро чапа карда, чанд бинои истиқоматиро хароб кардааст. дар робита ба ин кормандони хадамоти дахлдор аз минтақаҳои зери хатари обхезӣ қарор дошта, сокинонро ба ҷойҳои бехавф мекӯчонанд. кормандони хадамоти дахлдор барои нафароне ки аз манзилҳои истиқоматиашон маҳрум монданд, паноҳгоҳҳои муваққатӣ таъсис медиҳанд. дар бораи талафоти ҷонӣ маълумот дода нашудааст. кормандони хадамоти дахлдор барои бартараф намудани оқибатҳои боришоту обхезӣ фаъолият доранд.
дар куба шумораи сайёҳон 25% коҳиш ёфтааст. ба гуфтаи коршиносон дар 5 моҳи аввали соли 2025 теъдоди сайёҳон чоряк кам гардид. аз оғози соли равон то кунун ҳудуди 1 миллион сайёҳ аз ин кишвар дидан кардааст ки дар муқоиса бо ҳамин давраи соли 2024 ин қариб 400 000 нафар камтар аст. коршиносон ин омилро дар зуд қатъ шудани нерӯи барқ ва бад шудани сифати хизматрасонӣ шарҳ медиҳанд. аз ин ҳолат бештар тиҷорати меҳмонхонаҳо зарар диданд, зеро дар ин муддат мизоҷони меҳмонхонаҳо то 20% кам шудааст. ҳолати пешомада соҳибкоронро маҷбур менамояд ки кормандонашонро ихтисор намоянд. дар саҳифаи навбатӣ ҳамкоронамон шуморо бо рӯйдодҳои варзиш ошно менамоянд. таваҷҷӯҳ намоед. дастаи мунтахаби дзюдои тоҷикистон дар мусобиқаи сайри ҷаҳони дзюдо улан-батор гранд слам 2025 ки рӯзҳои 25-27 июл дар пойтахти муғулистон шаҳри улан-батор баргузор шуд, як медал гирифтанд. инчунин дар ин мусобиқа 4 варзишгари тоҷик меҳроз суфиев дар вазни 60 кило ва умедҷон раҷабов дар вазни 90 кило, мақоми панҷум александра кан дар вазни 57 кило ва мансур раҳмон дар вазни беш аз 100 кило мақоми ҳафтумро касб карданд ки шонси 100% ба даст овардани медалҳои мусобиқаро доштанд. ягона нишонаи нуқраро маҳсуд аҳмадзод паҳлавони 22-солаи тоҷик дар точкаҳои улан-батор дар вазни то 73 кило ба даст овард. вай дар даври аввал озод буд, дар даври дуюм бо карен галасян варзишгари бетараф ғалаба ба даст оварда ба даври навбатӣ роҳ хат гирифт. маҳсуд дар даври чоракниҳоӣ бар гёнуи лин аз чин ғалаба карда ба нимфинал баромад. ӯ дар даври нимфиналӣ казбек навучевро аз аморати муттаҳидаи араб шикаст дода ба финал роҳ пайдо кард. аммо маҳсуд дар даври финалӣ аз паҳлавони 27-солаи муғул уранбаяр одигерел мағлуб шуда бо медали нуқра сарфароз гашт. ин аввалин медали маҳсуди аҳмадзод дар гранд-слам мебошад. рӯзи поёни сеюми мусобиқаи гранд-слам дар улан-батор дар вазни зиёда аз 100 килограмм соҳиби татами гончу сурен аз муғулистон бо артём залатухин вохӯрданд. ягона имтиёз юко дар мубориза ба дзюдочии муғулистон имкон дод ки дар майдони худ пирӯзӣ ба даст оварад ва сазовори медали тилло гардад. ин чорабинии варзишӣ оид ба таеквондо ки давоми 4 рӯз дар шаҳри душанбе идома ёфт, беш аз 350 варзишгарро аз тамоми шаҳрноҳияҳои мамлакат гирд овард. мусобиқаи мазкур ҷиҳати баланд бардоштани сатҳи маҳорати техникӣ, ташвиқу тарғиби тарзи ҳаёти солим ва муайян намудани варзишгарони лаёқатманд барои иштирок дар мусобиқаҳои минтақавӣ ва байналмилалӣ роҳандозӣ гардид. варзишгарон дар синну соли гуногун ва вазнҳои мухталиф байни ҳам рақобат намуданд. дар марҳилаи ниҳоӣ ки имрӯз доир гардид, беҳтарин варзишгарон барои дарёфти мақомҳои ифтихорӣ бо ҳам рақобат намуданд. ба гуфтаи масъулин, сатҳи баргузории мусобиқа нисбат ба солҳои гузашта беҳтар шуда, шумораи иштирокчиён низ назаррас афзоиш ёфтааст. маврид ба зикр аст ки баргузории чунин мусобиқаҳо дар рушди варзиш байни наврасону ҷавонон нақши калидӣ мебозад. таъкид гардид ки чунин чорабиниҳо минбаъд низ пайваста баргузор хоҳанд шуд ва заминае барои парвариши насли нави варзишгарони пурқувват ва меҳанпарвар. дар анҷоми мусобиқа ғолибон ва ҷоизадорон бо медал, диплом ва тӯҳфаҳои хотиравӣ кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қадрдонӣ гардиданд. бинандагони гиромӣ, нашри муфассали барномаи иттилоъоти ахбор хотима меёбад. ба шумо зиндагии ободу осоишаро таманно дорем. саломат бошед. салом бинандагони гиромӣ, шуморо бо вазъи ҳавои мамлакат барои пагоҳ 29 июли соли 2025 шинос менамоем. мутахассисони агентии обуҳавошиносии мамлакат иттилоъ медиҳанд ки дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҳавои тағйирёбандаи бебориш пешгӯӣ мешавад. ҳарорати ҳаво дар ғарби вилоят шабона 15-20, рӯзона 29-34 дараҷа гарм. дар шарқи вилоят шабона 4-9, рӯзона 18-23 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти Хатлон ҳавои тағйирёбандаи бебориш пешгӯӣ мешавад. ҳарорати ҳаво дар водиё шабона 21-26 дараҷа гарм, дар баъзе ноҳияҳо то 29-31, рӯзона 35-40 дараҷа гарм. дар ноҳияҳои доманакӯҳӣ шабона 19-24, рӯзона 29-34 дараҷа гарм мешавад.
در ولایت سوخت هوای تغییرابنده ببارش پیشگویی می شود. حرارت هوا در وادی شبانه 20-25 روزانه 32-37 درجه گرم. در ناحیه کوه شبانه 8-13 روزانه 23-28 درجه گرم می شود. در ناحیه تابع جمهوری هوای تغییرابنده به بارش پیشگویی می شود. حرارت هوا در وادی شبانه 21-26 روزانه 34-39 درجه گرم. در ناحیه کوه شبانه 17-22 درجه گرم. در بعضی ناحیه‌ها تا 12-14 روزانه 30-35 درجه گرم می شود. در شهر دوشنبه هوای کم‌ابری به بارش پیشگویی می شود. حرارت هوا شبانه 22-24 روزانه 37-39 درجه گرم می شود. بینندگان گرامی، در همه گونه وضع هوا به شما تعبیر خوش و بالیده را تمنا داریم. خیر، سلامت باشید.